салом дӯстон, шаби гузашта як қатор бозиҳои диданӣ дар доираи мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо баргузор шуд. Натиҷаҳо то ҷои пешгӯинашавандаам шуданд ва мо имрӯз тасмим гирифтем оиди бозиҳои асосӣ суҳбат кунем. Имшабам мухлисони футболро бедорхобӣ интизорат, зеро тақвими имрӯзаам бархурди абардастаҳои аврупоиро ваъда медиҳад. Агар шумо мухлиси ҳақиқии футболед ва мехоҳед ки бозиҳои футболиро дар ҷамъияти футболӣ тамошо кунед, пас ман шуморо ба телеграм-канали Муҳаммад Гаёров даъват мекунам. Он ҷо на танҳо пахши мустақими бозиҳо, балки хабарҳои тозатаринро низ дастрас карда метавонед. Пайванди лозима дар зери навор гузошта мешавад. Дароед ва обуна шавед. бозии даври ҳафтуми Лигаи Чемпионҳо байни Атлетико Мадрид ва Байери Ливеркузен воқеан як драмаи ҳақиқӣ буд. Атлетико бо ҳисоби 2-1 ғалабаи иродавӣ ба даст овард ки онро бо дубли ҳамлагари аргентинии Хулиан Алварес вобастагӣ кард. Дар дақиқаи 25-ум Атлетико боқимондаи бозиро 10 нафара гузаронд, зеро Пабло Барриос корти сурхи мустақим гирифт. Бо вуҷуди ин дар нимаи дуюм Атлетико ташаббусро ба даст гирифт. Алварес дар дақиқаи 52-ум ҳисобро баробар кард ва дар вақти илова кардаи довар голи пирӯзиоварро ба самар расонид. Ин бозӣ барои ҳамлагари аргентинӣ як рӯйдоди муҳим гардид. Оло дар ҳисоби ӯ 6 гол дар 7 бозии мавсими ҷории Лигаи Чемпионҳо аст. Ғайр аз ин, Атлетико бори дигар нишон дод ки қобилияти голзанӣ дар дақиқаҳои охири бозиро дорад. Ин аллакай голи 14-ум пас аз дақиқаи 90-ум дар мавсими ҷорӣ мебошад. Шикасти Байер ба рӯи дастаи Хаби Алонсо зарбаи сахт шуд. Силсилаи 11 бозии пайдарпайи бебохт қатъ гардид, гарчанде ки дар нимаи аввали бозӣ Байер бозиро идора мекард. Голи Пьеро Инкапье бартарии қавии дастаашонро нишон медод, вале хориҷшавии ҳимоятгар дар дақиқаи 76-ум ки бо корти зарди дуюм рух дод, сабаби асосии тағйири натиҷа гардид. Акнун Байер бояд 25 январ дар Бундеслига бо Лейпциг бозии муҳим анҷом диҳад, дар ҳоле ки Атлетико дар мусобиқоти аврупоӣ пешрафтро идома медиҳад. Ин бозӣ нишон дод ки чаро футболро варзиши эҳсосот меноманд. Оғози бозӣ ба фоидаи Байер буд, аммо Атлетико боз исбот кард ки ҳеҷ гоҳ таслим намешавад. Хулиан Алварес хело аъло бозӣ кард ва сифати баланди худро нишон дод. Дубли ӯ на танҳо нишондиҳандаи сабаранокӣ аст, балки хислат ва боварӣ ба ғалабаро ҳам таҷассум мекунад. Хориҷшавии Барриос ва Инкапье ба бозӣ драмаи бештар ворид намуд, вале дар охир маҳз мадридиҳо тавонистанд бо мушкилиҳо мубориза бурда рақибро шикаст диҳанд. Ба Байер лозим аст ки фикр кунад ки чӣ гуна аз чунин хатогиҳо дар бозиҳои калидӣ пешгирӣ кунад. Дар даври ҳафтуми Лигаи Қаҳрамонҳо Ливерпул бо натиҷаи 2-1 Лилро шикаст дод ва боз нишон дод ки дар авҷи худ қарор дорад. Бозӣ аз лаҳзаҳои аввал бо бартарии мерсисайдиҳо оғоз шуд ва аллакай дар дақиқаи 34-ум Муҳаммад Салоҳ ҳисобро кушод. Дар қисми дуюми бозӣ вазъият ногаҳонӣ тағйир ёфт. Дар дақиқаи 59-ум Аиса Манди барои гирифтани корти зарди дуюм аз майдон хориҷ карда шуд. Сарфи назар аз бартарии ададӣ, Лил тавонист ба ҳисоб баробар шавад. Ҷонатан Дэвид дар дақиқаи 62-ум тӯбро ба дарвозаи Ливерпул ворид кард. Аммо пас аз 5 дақиқа Ҳарви Элиот ҳисобро ба фоидаи Ливерпул тағйир дод. Ин ғалаба Ливерпулро имкон дод ки натиҷаи комили худро дар Лигаи Чемпионҳо нигоҳ дорад. 7 ғалаба дар 7 бозӣ зери роҳбарии Арне Слот, даста аллакай бар рақибони пурқувват ба монанди Реал ва Милан пирӯз шуд. Инчунин дар бозиҳо бо Жирона, Байер, Лейпциг ва Болония натиҷаҳои боваринок ба даст оварданд. Дар пеш бозии ҳалкунандаи марҳилаи гурӯҳӣ бо ПСВ ки 29 январ баргузор мегардад, боқӣ мондааст. Чизи махсус дар он аст ки Арне Слот дар таърихи Лигаи Чемпионҳо худро ворид кард. Мураббии 46-солаи ҳолландӣ дуввумин мураббие гардид ки тавонист бо дастаи нав дар мусобиқа аз 7 ғалаба оғоз кунад. Пеш аз ӯ танҳо Ханси Флик бо Бавария дар мавсими 2019-2020 чунин натиҷаро ба даст оварда буд. ҳангоми тамошои бозии Ливерпул дар мавсими ҳозираи Лигаи Чемпионҳо кас аз эътимоднокии даста ба ҳайрат меафтад. Ин бозӣ боз як далели он шуд ки даста на танҳо бо фишор мубориза мебарад, балки ҳамеша рӯи тағйир додани вазъиятро меёбад. ҳатто пас аз хориҷшавии бозингари Лил шиддат аз байн нарафт. Баръакс, дастаи мизбон фаъолтар шуд ва ҳисобро баробар кард ки Ливерпулро дар ҳолати ногувор гузошт. Барои Ҳарви Элиот ин бозӣ як қадами муҳим буд. Голи ғалабаоваре ки ӯ зад нишон дод ки ин бозингари ҷавон ба худ эътимоди баланд дорад ва ин комилан бозии ситораҳои ботаҷриба ба мисоли Муҳаммад Салоҳро пур мекунад.
аммо ситораи асосӣ дар ин ҷо Арне Слот аст. Мураббие ки дар тобистон ба даста пайваст, фавран ба Ливерпул субот ва ҳавасмандиро овард. 7 ғалабаи пайдарпай дар Лигаи Чемпионҳо на танҳо рақам аст, балки нишон медиҳад ки даста дар самти дуруст ҳаракат мекунад. Агар дар бораи бозии оянда бо ПСВ сухан кунем, ин на танҳо як санҷиши дигар, балки имконияти анҷом додани марҳилаи гурӯҳӣ бо умури комил аст. Чунин натиҷа рақибонро бешубҳа нигарон хоҳад кард. Барселона боз нишон дод ки футбол бозиест ки то садои ҳуштаки охирини довар идома меёбад. Дар бозии меҳмонӣ бо Бенфика каталониҳо ғалабаи боваринокеро бо ҳисоби 5-4 ба даст оварданд. бозӣ хело ғайричашмдошт оғоз шуд. Аллакай дар дақиқаи дуюм Павлидис ҳисобро боз кард ва пас аз 20 дақиқа бо истифода аз хатогиҳои дарвозабони Барселона Войцех Шесни ӯ на танҳо афзалиятро дучан кард, балки хетрикро низ иҷро намуд. ба назар мерасид ки бозӣ таҳти назорати пурраи Бенфика аст, аммо Роберт Левандовски ва Рафиня фикри дигар доштанд. Левандовски ки ду пеналтиро оромона амалӣ намуд, боз нишон дод ки чаро ӯро яке аз беҳтарин бомбардирони Лигаи Чемпионҳо мешуморанд. Рафиня ки аввал аз хатои Анатолий Трубин истифода бурд ва баъд аз он дар дақиқаҳои охирин голи ғалабаварро зад, қаҳрамони ҳақиқии бозӣ шуд. бо вуҷуди ин атрофи ин бозӣ саволҳои зиёде боқӣ монданд. пеш аз голи Рафиня довар аз додани пеналти ба фоидаи Бенфика худдорӣ кард ва ҳамлагари асосии мизбонон Артур Кабрал барои эътироз аз захира корти сурх гирифт. аммо новобаста аз баҳсҳо ин бозӣ нишон дод ки Барселона боз барои унвонҳои Лигаи Чемпионҳо мубориза бурда метавонад. ғалаба дар даври ҳафтум ва 6 ғалабаи пайдарпай дар мусобиқа бори аввал аз мавсими 2014-2015 як изҳороти ҷиддӣ барои муваффақият аст. чиро мо дар ин бозӣ дидем? Аввалан Барселона боз исбот кард ки онҳоро ҳеҷ гоҳ аз ҳисоб хориҷ кардан мумкин нест. ҳатто вақте ки онҳо 3 гол қабул карданд, чунин менамуд ки даста дигар камбек намекунад. аммо Левандовски нишон дод ки чаро ӯро мошинаи голҳо мегӯянд. 103 гол дар Лигаи Чемпионҳо ин танҳо рақам нест, балки таърихи зинда аст. ӯ бо Криштиану Роналду дар шумораи голҳо аз пеналти баробар шуд ва имкон намедиҳад ки дигарон ӯро дар рӯйхати беҳтарин бомбардирон гузаранд. аммо Рафиня чӣ? ин бача дар дақиқаҳои охирин кори ғайричашмдоштро иҷро намуд. аввалан голи тасодуфӣ пас аз хатои Трубин ва баъдан амалӣ кардани фурсат дар вақтҳои иловагӣ. ин ду бозингар амалан бозиро кашиданд. аммо бояд эътироф кард ки доварӣ саволҳои зиёдеро ба вуҷуд овард. пеналти ки ба фоидаи Бенфика таъин нашуд баҳсҳои гармро ба бор овард ва инчунин корти сурхи Кабрал комилан зиёдатӣ буд. аммо агар дар бораи футбол ҳамчун намоиш гап занем, ин як драмаи ҳақиқӣ буд. бозие ки дар он мо ҳама чизро дидем. хетрики равшани Павлидис, эҳсосот, қарорҳои баҳсбарангези доварон ва албатта иродаи ғалаба. Барселона нишон медиҳад ки онҳо боз дар бозӣ ҳастанд. акнун савол боқӣ мемонад ки онҳо ин сатҳро то финал нигоҳ дошта метавонанд? дар ин бобат шумо дар комментария фикратонро нависед ва интизори наворҳои ҷадид бимонед. хайр дӯстон.